радиои озодӣ рӯзи 8 октябри соли 2022 рӯйхати ном ба номи 34 сокини вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро ки моҳи май ва июни соли ҷорӣ дар ҷараёни бо истифода аз нирӯҳои вижаи мусаллаҳ бо силоҳи ҷангӣ саркӯб шудани мавҷи нави эътирозҳо дар шаҳраки Вамар, маркази ноҳияи Рӯшон ва дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух кушта шуданд нашр кард. бино ба натиҷаҳои тадқиқоти озодӣ 29 нафар аз қурбониён дар ноҳияи Рӯшон ва 5 нафари дигар дар шаҳри Хорух кушта шуданд. дар байни кушташудагон чандин лидери ғайрирасмии Бадахшон аз ҷумла Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров, Мунаввар Шамбиев, Зоҳир Раҷабов ва Ёдгор Ғуломайдаров низ ҳастанд, вале аксари кушташудагонро сокинони оддӣ ташкил медиҳанд. Додстонии кӯли Тоҷикистон ахиран кушта шудани 29 нафар аз сокинони Бадахшонро дар ҷараёни ҳаводиси моҳи майи соли 2022 тасдиқ кард. вазорати корҳои дохила чандин бор гуфт дар ҷараёни он амалиёт касе аз мардуми мулкӣ осеб надидааст, вале радиои озодӣ дар тадқиқоташ мегӯяд аксари кушташудагон аз миёни мардуми мулкӣ буданд ки бархеаш ҳатто дар эътирозҳо иштирок надоштанд, вале мақомот дар ҷараёни амалиёти зидди террористӣ аз кӯчаҳо дастгир карда бурда бо азобу шиканҷа куштанд. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон тақрибан 250 000 нафар ба сар мебаранд. ба фарқ аз боқӣ сокинони Тоҷикистон ки аксар пайрави равияи ҳанафияи мазҳаби суннии дини ислом мебошанд, аксари аҳолии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон пайрави равияи исмоилияи мазҳаби шиа буда пешвои исмоилиҳои ҷавон шоҳзода Карим Оғохони чорумро ҳамчун Озир Имом раҳбари мазҳабии худ мешуморанд. дар пайи ҳаводиси ахири Бадахшон ба гуфтаи фаъолон беш аз 200 зодаи ин вилояти мухтор дар худи Бадахшон ва берун аз он бо итмоми даст доштан дар эътирозҳо дастгир шуданд ва беш аз 20 нафари онҳо раҳбарон ва аъзои фаъоли ҷамъиятҳои зодагони Бадахшон дар Русия ки мақомоти Русия онҳоро дастгир карда ва аксарашонро бидуни риояи қоидаҳои истирдод ба Тоҷикистон супориданд. Додстонии кӯли Тоҷикистон ахиран аллакай ба додгоҳ рафтани парвандаи 109 тан аз зодагони ин минтақаи мухторро дар робита ба эътирозҳои ахир тасдиқ карда ва гуфт аз ин боздоштшудаҳо 77 нафар аллакай маҳкум ба зиндон гардида, баррасии парвандаи 32 тани дигар дар додгоҳҳо идома дорад. тақрибан ҳамаи мурофиаҳои марбут ба ҳаводиси ахири Бадахшон пушти дарҳои баста бидуни иштироки наздиконашон дар дохили боздоштгоҳҳо сурат мегирад ва бисёрии айбдоршавандагон ба вакили мудофиъ дастрасӣ надоранд.